ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо дар Питер ё дар Москва ҳастед. ҳуҷҷатҳои шумо ба анҷом расид. Мехоҳед ки мигратсиони картаи худро иваз карда аз нав ҳуҷҷат кунед. Бояд барои ин ба границаи Қазоқистон бароед. Пас акаи Муҳаммадро бар шумо пешниҳод мекунам ки тӯли чанд сол мешавад бо ин кор фаъол ҳастанд ва хеле мизоҷи зиёд доранд. Дӯстони азиз, аввалу охир Худо шуморо аз ҷои зистатон гирифта ба границаи Қазоқистон бурда соқ саломат меорад ва шумо аз номи шабакаи Корвони Умр салом мегӯед. Бар шумо роҳи сафед ва барори корхоҳон ҳастам. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарону хоҳарон ва касое ки ҳамин видеоро тамошо кардесен, дар кадом минтақаи дунё ҳам набошен, Худованд нигаҳбони шумо бошад ва бар шумо аз даргоҳи илоҳӣ саломатӣ хоҳон ҳастам. Бародарҷонон, дар зери видео аввал якта лайк бумон, баъд дар канали мо подписатсия кун ва ягон комментарияи хуб бинавис. Агар ки мо ноҳақ бошем, мугӯ бародар, то ноҳақ ҳастӣ. Агар ҳамин корро карда бошен, Худованд аз шумо розӣ бошад ва мегузарем ба мақсади навори кардагиамон. Дӯстони азиз, видеоро мутаассифона мо дар YouTube наметавонем бигзорем, зеро ки ҷангу ҷанҷол чунин наворҳо YouTube удалид мекунад ва бар мо жалоб мерасанд. Барои ҳамин видеоҳоро метавонем ки дар телеграм-канали мо тамошо кунед ва ссилкаи телеграм-канали мо дар комментарияи аввал закрепит карда мешавад. Дӯстони азиз, баъзан наворҳо мекунем, мардум мегӯяд ки шумо блогерҳо дига кор надорен, дига ҳамин ғайбату чайбат ва бовар кунед рӯзмон бутен илтимос. Баъзе аз ҳамон мардумро мебинем, бовар кунед мардакҳои боақланд дар роҳи граница ва дар ҳамон границае ки сарҳаде ки бояд дохил шавӣ, берун шавӣ ва иммиграсиони нав бигирӣ, дар ҳамонҷо ки ҷанҷол кардестем бо ҳамин муҳоҷирои корӣ. Гапшон мегиреза, бовар кунед, мо Худованд моро аз ҳайвон дида боло офарид. Яъне ки дар назди Худо аз халқкардаҳои Худованд бузургтаринаш мо инсонҳо ҳастем. Бар мо ақл дод, не ки мо ба роҳи дуруст кор намефармонем. бовар кунед, ҳамин чизҳо дар кор нест. Аз пушти ана ҳамин хел инсонҳо, аз пушти ана ҳамин шумо дигар муҳоҷирои бегуноҳ ҳам саршон дар бало мемонанд. Илтимос, шумо дар муҳоҷират ҳастен, мисли акаву додар бошен. як касбина раҳмат буга. бовар кунед, вақте ки мепурсанд панатсия мепурсанд, меги таҷикем ку, бовар ки як намуд аз мо хиҷолат мешаванд. Панатсия ти кто? Если таҷик, всё, уже бовар ки ҳамин гапи гуфтагӣ басай. Қатъи не муомилаи хуб мекуна, қатъи даже дуруст рафтуомад не, ҳатто салом намекуна, аз тиқша дур мекуна. Шумо мега хитон ба хитон соз намегиред. илтимос дака, ҳамин корро шарт нест, ҳамин корро дуруст нест, ҳамин корро лозим нест. Бас кунед. Ба Худо айба, ин шармандагие. ҳоб баъзан шояд шумо гӯем ки эй ту берун ай рӯи экран гап зестиву лақлақ дорӣ. Гап дар сари ин несте бародарон. бовар ка ҳамин тӯли 2-3 моҳ мешавад ки дигар тоҷикои бегуноҳ ҳам саршон дар бало монданд. чӣ кор мекунем дига? Сабр мекунем, тоқат мекунем то